бародари раз саёд мегӯянд. кӯҳҳои саёдай, кӯҳҳои саёд. кавгора би бача, кавгора би. кавги ва хиёл. хаҷат ҳами саёдай бигӯем тарафи усни ӯ хиндув мешава, марғак мешава. короче иҷа саёд мегӯянд, саёд. Иҷа саёдай, саёд. тамошо кун бачаи ғариб агар қишлоқаки саёд вахиё мегӯям, вахиё. вахиёҷонай. инаҷа вахиё новураҳай мере бомра. ҷамоати саёд ноҳияи ҳавилдара мегӯянд иҷара. ине бародар касе ҳизм кардесудааст. ҳезимака ки зимистон беаловӣ намуди ҷура. ҳезим абза. қанд абза маладис. иҷа боғай, боғи саёд. инаи молора ҳуй карданд, моло чариде истоданд. молора би бизои амоам ба фикрам оварда чаро додеса, ҳезим кардеса. бизо чариде истода.